салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, дар ин навор зиёда аз 14 мошина бошад аз шаҳру ноҳия аст, мошина бошад аз 7000 сомонӣ сар мешавад. Наворро ба диққат то охиша тамошо кунед, аз нарху навои мошина бохабар шед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, дар канали мо обуна шед, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки навораи моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экрана. ماشین آبادی ما پلاس رفت در کوزوی کاروان سالی براریش سالی 1996 سالی موتورش باشه یک 6 لیتر بده سوژواری باشد گاز و بنزین اینه سالانش همه در اپراتور در پرداش مکانیکا مانیتوفون داشته گاز چخل که در نماره ما دیدین سالانی ماشینا یک ماه حجت دارد میگه سوی ماشین رنگش سفید 4 بالون خدمات نو کدگی است нарша бошад 27500 сомонӣ гуфтисад бо самоомилат доша арзона мешида мошинаи нол қарор дорад дар шаҳри душанбе касони харидор аниқа марҳамат дар номераи рӯи экрандаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед мошин навбатии мо пилас реф дар кузви хачибек соли барориша соли 1997 солай моторш боша 1.6 литра сӯжвори газ бензина чиқали дар навори модисе састани мошина ҳама дар операстоя коробка передач механика магнитофон доштаги аст мега соҳиби мошин 4 балон қайд 4 дискаи молодежи задаги аст 6 моҳ ҳуҷҷат дорад нарша бошад 26000 сомонӣ гуфтисад босам муомилат доша арзона мешина мега соҳиби мошин ба қариби хадамои каагиас мошинаи нол қарор дорад дар шаҳри душанбе касони харидори аниқа дар номераи рӯи экрамдаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбатии мо пилас реф дар кузви сидан соли барориша соли 1996 солай моторш боша 1.6 литра сӯжвори бошад газ бензин аст ин салонаш ҳама дар операстоя коробка передаш механика магнитофон доштаги аст мега соҳиби мошин чиқадр ки дар навори мо дидесен салони мошина 6 моҳ ҳуҷҷат дорад 4 балон нав заги аст мега соҳиби мошин ҳадавоям нав кааги аст нарша бошад 24000 сомонӣ гуфтисад бо муомилат доша арзона мешида мошинаи нол қарор дорад дар шаҳри душанбе марҳамат мошина аз даст натед арзона дар номераи рӯи экрандаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед чӣ хеле ки бародармо дархост кардем на зефира соли барориша соли 2007 солай моторш объем 1.9 сӯжвори бошад дизелай рангаш металлика ин салонаш ҳамаи даро электропакетай коробка передаш автоматикай дивидром задаги мониторам дорад кансариша кор мекааги аст мега соҳиби мошин чиқали дар навори модисе салони мошина ба қариби овардагиан растамошка кадагия мега 4 балон нав аст мега ҳақиқатанда нарша боша 47000 сомонӣ гуфтисад бо муомилат доша арзона мешида мошинаи нол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд касони харидори аниқа марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед чӣ хеле ки бародар мо дархост кардем на Hyundai Starex соли барориша соли 1999 солай моториш объем 10 сӯжвори бошад дизелай чиқали дидесе дар навори мо састани мошина дар электропакета дига даро бошад простоя коробка передаш механика аст 2 моҳ ҳуҷҷат дорад мега соҳиби мошин балонаш 80% мега нарша бошад 25000 сомонӣ гуфтисад босам муомилат доша арзона мешида мошинаи нол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд касони харидори аниқай мошина аз даст натед дар номераи рӯи экрамдаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед мошин навбатии мо Hyundai Starex соли барориша соли 2000 моторш объем 12 буда сӯжвори бошад дизелай рангаш сабзи серанг ҳастай ина салонаш
дар электропакета дига даро бошад простояк кароҳ передаш механикай магнитофонам доштаги аст мега соҳиб мошин чихеле ки дар навори моди десен салони мошина 6 моҳ ҳуҷҷат дорад 4 балон қайд 4 дискаи престиж задаги аст мега нарша бошад 23000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидад мошинани ол қарор дорад дар ноҳияи 8 марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги зам занед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбати мо боз хундаи старекса соли бароша соли 2010 солай мотор шабиём дай сушворӣ бошад дизелай дӯстони азиз як краска талаб мекунад краскаш сӯхтагия ина салонаш дар электропакета дига даро бошад простое кароку передаш механика магнитофонам доштага чихелги дар навори мо дидесен салони мошина ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудагӣ буда балонаш 50% мега соҳиби мошин верениш корубор дорад сроши бардар дастум дар кор будай нарша бошад 17000 сомонӣ гуфтесад босам муомилат дорад мега мошинани ол қарор дорад дар шаҳри душанбе марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги зам занед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбатии мо Nexi Daiwo соли барориша соли 1995 солай моторш бошад 1.6 литр буда сӯшворӣ бошад газ бензинай 4 дар электропакета коробка передач механика аст чихеле ки дар навори мо дидесен состоянии мошина 4 балон қайд ходовой нав кайгас мега рангаш сафеда краскам нав кадаги бидай 6 моҳ ҳуҷҷат доштаги буда нарша бошад 13000 сомонӣ гуфтесад боз ҳам муомилат дошта арзонам мешида мошинани ол қарор дорад дар шаҳри Кулоб касони харидори аниқаи мошина аз даст натен бародаро дар номераи рӯи экрамдагии занг бизанед вариантиро пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбатии мо Nexi Daiwo соли барориша соли 1995 солай моторш бошад 1.6 литр сӯшворӣ бошад газ бензин аст ина салонаш ҳамаи даро электропакета коробка передач механика аст магнитофон доштаги аст чихеле ки дар навори мо дидесен салони мошина 2 моҳ ҳуҷҷат дорад беерени мошин краскаи сӯхтага коробор дорад чихеле ки дидесен бампероша 4 балонаш 80% ҳақиқатан мега соҳиби мошин нарша бошад 13000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешидай мошинани ол қарор дорад дар ноҳияи Темур Малик марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги зам занед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед чихеле ки бародаро дархост карден ваз 2107 соли барориша соли 2005 солай моторш бошад 1.5 инжектор задагӣ буда сӯшворӣ бошад бензини холӣ аст вообще газа дидагӣ нест ина салонаш ҳаме даро простоя коробка передач механика магнитофон доштаги аст мега соҳиби мошин чихеле ки дар навори мо дидесен салони мошина ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудагия мошин берениш кору бор дорад краскаш сӯхтагӣ аст сроши бародар дастум дар кор буда нарша бошад 9000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзона мешида мошинани ол қарор дорад дар Файзобод марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбатии мо ваз 2106 соли барориша соли 1989 солай моторш бошад 06 карбюратор задагӣ буда сӯшворӣ бошад бензини холия вообще газа дидагӣ нест ина салонаш ҳамаи даро простоя коробка передач механика магнитофон радио низ доштагӣ аст мега соҳиби мошин чихеле ки дар навори мо дидесен салони мошина ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудагӣ аст берениш краскааш сӯхтага краска талаб мекунад сроши бардар дастум дар кор буда нарша бошад 7000 сомонӣ гуфтесад бо сам муомилат доштай мошин ҳайни ол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат марҳамат дар номераи рӯи экрамдаги зам бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед мошин навбатии мо ваз 2109
соли барориша соли 2002 солай моторш як 6 инжектор задагӣ буда сӯишворӣ бошад газ бензин аст мега соҳиби мошин 4 дар простой буда коробка передач механика магнитофон нам доштагӣ аст мега 6 моҳ ҳуҷҷат дорад 4 баллон қайд 4 дискаи молодёжи нав задагӣ аст мега сроши бардор да сум дар кор будай нарша бошад 9000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доштай мошина нолиб қарор дорад дар шаҳри бохта касони харидори аниқа бародаро мошина аз даст надиҳед марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо ваз 2104 соли бароришаш соли 2005 солай моторш боша як 5 инжектор задагӣ бидай сӯишворӣ бошад бензини холӣ аст вабше газа дидагӣ нест ина салонаш ҳама даро простоя коробка передач механикай дивидром задагӣ мониторам дорад чихел ки дар навори мо дидесен салони мошина чихолои нав задагия 4 баллон қайд 4 дискаи молодёжни задагӣ зад нишондагӣ аст ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудагӣ аст мега соҳиби мошин нарша бошад 15000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат дошай мошина нел қарор дорад дар шаҳри душанбе касони харидори аниқай мошина аз даст надед марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед вариантитон пешниҳод кунед маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. мошини навбатии мо лада приора соли барориша соли 2012 солай моторш як 6 инжектор задагӣ буда сӯишворӣ бошад бензини холӣ аст вабше газдидагӣ нест дар кузови хачибек аст 4 баллон қай хаддавои нав карагӣ аст мега соҳиби мошин 4 дар электропакета коробка передач механикай дивидром задагӣ мониторам дорад задни камерам низ задагӣ аст мега соҳиби мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад наша бошад 24000 сомонӣ гуфтесад бо самоомилат доша арзонам мешидай мошина нол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз касони харидори аниқай бародаро мошина аз даст дадед марҳамат дар номераи рӯи экрамдагӣ занг бизанед маълумоти фассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед.